ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. дӯстони азиз, салому дуруд ба шумо дӯстам. Ва алайкум салом, хуш омадед дӯстам ҷон. Эфири часпид чокара ё ки эфира худат киштӣ? Як нафас хуш омадин. Хуш омадин. Ва алайкум салом. Салом ҳоҷӣ. Ва алайкум салом. Зинда бошед. Хуш омадин ҳама каса дӯстои азиз. Эфирам часпид. Фаҳмо. Ман иқа дуромадум ба дигар аккаунтам нашуд дуромада. Салому алайкум. Ва алайкум салом. Мафтуна хуш омадин. Апаи азиз хуш омадин. Интернети Тоҷикистонро медонӣ ку? Бале. Суст кор мекунад хучам. Раҳмат, саломат бошед. Хуш омадед ҳама каси дӯстои азиз. Акаи Рустам, вақте ки суҳбат мекунӣ, рӯафтода нашав. Рӯафтода нашав, суҳбатат давом додан гир. Одам ҳастае, нестае, одамо худшон иншоалло омадан мегиранд. Суҳбата мулоим давом дода рафтан гир. Вай худшон мебиянд одамо, худшон ҷамъ мешаванд иншоалло. Раҳмат акаи Рустам. Так шодӣ, қиссаҳои беҳтарин доштам, афсӯс эфир часпид. Бале. Ман хеле хуб гӯш кардам дӯсти азиз. Хеле хуб гӯш кардам. Неки мухай оли дар оянда бо хуб мешавад иншоалло. Одам оли бисёр медурояд. Шукронаи Алло хубанд ҳамашон. Раҳмат. Ҳамашон хубанд, тинҷанд, гаштиянд майда. Неки ҷои хоб хунукая чӣ пӯшидан дар кора? Хунук мехӯрӣ? хуш омадед дӯстои азиз. 4 нафаре дар пахши мустақим. Танҳоӣ беиқболӣ буд. Болини сар холӣ буд. Бале. Танҳоӣ беиқболӣ буд, болини сар холӣ буд. Бале. Так, раҳмат. Ҳама хуб. Ай худо соз бошед. Худо ҳамеша соз бошед, саломат бошед дӯстони азиз.
рустамҷон шеърҳоро хондӣ? Шеър як последни шеърҳое ки нависондум, се та подряд нависондум, ҳар сеш як таам. инам пахши мустақими худуда намедонам чанд шеър нависондум, ба фикрам хеле навиштум. шаҳрак сити хуш омадем. шодӣ дӯстам, барои чӣ мо ёрдами кардаамонро миннат мекунем? Намедонам. Ман ягон бора ки ягон каса миннат накардам, дигаронро намедонам. Дӯсти азиз. Ман ҳами вақт дошта бошам, мерам хабар мегирам, дӯстои азиз. ҳами вақт дошта бошам, вақт ҷудо мекунам, мерам хабар мегирам яку якша. намедонам, ҳастанд нафарое ки мисол мебиёянд. Мисол ин маҷбурӣ нестад, дӯстои азиз, барои пахши мустақим омадан. Ягон тайморо ягон кас маҷбур намекунад, дӯстои азиз. Ба хоҳиши худтон шумо мебиёед, баъдан баъзе нафароро менависонед ки шумо бемеҳред, бародарои азиз. барои ҳамин кӯшиш кунед маҷбурӣ нашава. ҳамин як дафъ ду дафъ ҳамон нафара хабар ки гирифтӣ, ҳамон одам аз худаш ақл мекунад, худаш мерава, ҳам пахши мустақим. Фақат сабр кардан дар кор. як рӯз мебиё, бо қанотат меша, барта мегира, бо дастгирит мекунад. барои ҳамин роҳафтода нашавед. вақт дӯстои азиз, шумо дастгирӣ ки карден, иншоаллоҳ як рӯз на як рӯз бара қанотат меша, гӯш кардан мегирад суханотам. барои ҳамин роҳафтода нашавед, дӯстои азиз. баъд дар инҷа боз мисол дар пахшҳои мустақим, мисол якдигартонро подписатсия мекунед, кӯшиш кунед, дӯстои азиз, маҷбур накунед якдигарда ки ман туда подписатсия кардам, ту манда подписатсия кун. маҷбур накунед. ҳами мисол гуфтӣ ки дӯстам, ман бо шумоям, аммо агар ақл дошта боша, ҳаме ки дида ки ман бо шумоям нависондак, значит мефаҳмидагиста баъд ман шудуму ту нашуди, разборам мегирем. дӯстои азиз, ба ихелӣ кор ҳал намешавад. дӯстои азиз, хуб ба муомилаи хуб фаҳмонед, бисёр беҳтарин мешавад. беҳтаринон мешавад. дар ҷавонӣ вақти худро бо намоз саршор бикун. дар ҷавонӣ вақти худро бо намоз саршор бикун. дар намозат даст ба боло, он худоро ёд кун. ин ҷавонӣ лаҳзае ҳасту зимо тез меравад. ин ҷавонӣ лаҳзае ҳасту зимо тез меравад. марг бошад фарқ надорад, пиру ҷавонро мебарад. бародарои азиз, марг бошад фарқ надорад, пиру ҷавонро мебарад. пир гаштӣ ҳеҷ магӯй афсӯс, ҷавониам бирафт. пир гаштӣ ҳеҷ магӯй афсӯс, ҷавониам бирафт. вақт доштӣ дар ҷавонӣ, гаштию дашти ба дашт. вақт ки доштӣ дар ҷавонӣ, дашт ба дашт гашти, намозта нахондӣ, ин кору у корта кардӣ, ақифҳои намоз нашидӣ. вақт доштӣ дар ҷавонӣ, гаштию дашти ба дашт. во дареғо ин ҷавонӣ, аз сари мо рафт. баъди мурдан аз баромон медиҳанду солу ҳафт. баъде ки мурдем, баъд баромон солу ҳафт метиҳану се бегаҳа метиҳану дигар метиҳанд. дига чӣ дар кораи ҳаминош дига, бародарои азиз. далши мерем. пир гаштӣ ҳеҷ магӯй, так далши афсӯс, ҷавониам бирафт. далши мерем боз. Последниша чӣ накардам, чӣ? Последниша давомша чӣ накардам? ду дафъ яктара скриншот кардам, последниша накардам. ин давом доштак, давомша скриншот накардам, акаи Рустам. ин давом дошт.
پیر گشتی افسوس. шодӣ дӯстам, барои чӣ мо ёрдами карданамонро миннат мекунем? Намедонам Рустамҷон, ҳаминҷоде бардоро кани нависонед. Комментария ба фикрам дӯстои азиз маҳкам шуд. Комментария дар иҷа маҳкам шуд. Оз ман анака ай телефон кӯшиш мекунам ай телефон хонум камера чи комментариётонро бардори азиз. Бахшиш комментариётон часпидагиай. Ноутбук камтар маззаш гирифтагиай барои ҳамин. Так, ҳозир ба канали Ҳунар ва табиат медурем. Комментариётонро мехонем дӯстои азиз. дар ҷавонӣ тоате чандон накардам, вой вой. дар ҷавонӣ тоате чандон накардам, вой вой. тоати шоистаи раҳмон накардам, вой вой. кори шайтонӣ маро аз роҳи ҳақ гумроҳ кард. ҳеҷ дар дини бади шайтон накардам, вой вой. лек дар дини бади шайтон накардам, вой вой. Хушомадед бардорои азиз. Тагиҷада ҳозир чанд нафарем? 8 нафарем. Хушомадед. Салому алайкум бардорои азиз. Анаку иҷада давоми гапҳои бардороро мехонем. Куҷо будак? Тагдал шумерем. Салям нависонда Сари Кӯро хушомадӣ. Сари Кӯро дӯсти бевафо омад. Бевафо омад. Хушомадед. Так, акай Сари Кӯро хушомадед. Тоҷикистон ТВ обуна шудам шавем. Тагдал шумерем. Салом Рустам, дӯсти азиз. Акай Сари Кӯро гуфтааст. Салом алейкум. Ва алейкуму салом. Фариштамо хушомадед. Так, афсус фариштамо клик додатон наметавонам, барое ки комментария дар чиз канал часпидагиай, дар ноутбук часпидагиай. Ман дар телефон надорум ин канали Казантиҷира, фақат ноутбук дай. Бахшиши зиёд клик додатон наметавонам. То комментария ҳуй шуда на. Комментария ки ҳуй шуд, баъд кликтон метем. иҷа ман ҳозир салом менависонам ба Казантиҷира ки ҳуй меша комментария. Не, ҳуй нашуд чота. Хушомадед дӯстои азиз. Конкурс бо касе писанд нест. Бале, конкурс бо ягон кас писанд нест. Ба кӣ писанд мебиёяд? Ай, ба ҳамон нафарое ки ҳаромхӯри фасоданд, ба оно писанд мебиёяд. Оно омӯхта шудагианд дигар. ё Аллоҳи меҳрубон. Созен хубен иншааллоҳ ҳама каса. Шукронаи Аллоҳ. Модар теҷа хушомадед модари азиз. Бахшиш то Казантиҷа набиёяд, клик дода намешава. Комментария дар ноутбук часпидагиай. Дӯстои азиз, ба телефон комментариётонро хондаистам, ба канали худам Ҳунар ва табиат қати хондаистам. Клик додатон наметавонам, бо хафа нашавед дӯстои азиз. дур аз ватан хушомадед. Саломат бошед. шодӣ соати 22 ба вақти Тоҷикистон эфир шурӯъ кунам. Мухлисон пайваст мешаванд. Так, соати 22. Ина ми чиғодаам? Шумо да ба фикр мо да 9 шумо соати 8 мо да мекунем. Ба вақти Москва 8 мешава, шумо да 10 мешава. 10 мешава, соати 8. Ҳамин хел буд эфира сар дода. Ба фикр ки барвақттар буд ҳамин хел.
یا اللهی مهربان. شکر الو خودت سازی اوچه اویشا جون میگه تجه مادر تجه так шукронаи аълло морам созем ҳайрон ҳади гаштем чува саротон барои чӣ вайронай чува кӯдако бисёр ғам метиҳан асабитон мекунанд модар фаришта буд хабар надошт модар фаришта буд вале баълу пар надошту так билет бихарем не тоҷикистон тв чӣ хеле билет бихарем кани тоҷикистон тв билет бихарене короче тоҷикистон тв париди рафти ҷуро ҳозир разблокировать кунем кани чӣ дар дорем сара вайрон накун барои чӣ саата вайрон накунем тоҷикистон тв кич ки ман сари тира вайрон мекунам кани гавзон дӯсти азиз акай шудӣ шоиш кардӣ не омадагия пахтачини роиш накардам номерота навис номерои ман да ту чӣ дар корад номерои ман да ту чӣ дар корад зур бошӣ зурҳона да боло зур аллоҳи пок фаҳмидӣ манам ранги ту бародари тоҷики ту ҳастум бародари азиз манам ранги ту тоҷик ҳастум манам ранги ту ҳамин миллати тоҷик ҳастум бародари азиз некем агар ҳамун конкурскун бошӣ ман ранги ту бародари азиз ман ба мардумфиребию ба фиреби як бародар машғул нестам ман ба ҳаромхӯрӣ машғул нестам так хта гизала нагир мо худмона гизала намегирем бародари азиз мо фикри худмона хеста ҳар як пахши мустақимда хеста мегем бародари азиз фаҳмидӣ барои ҳамин мо худмона гизала гирем агар она ринг мебуроем сохтину бародармон чоршанбе мебуроем баъд ана хеле зуруре да ауҷа нишон метиҳем мо худмона гизалау зур намегирем бародари азиз она у қазури буро она уҷода қуввоозмоӣ кана уҷода зурурита нишонте заблокироватш накунене мо неестане бародари азиз хоҳиш мекунам заблокироватш накунед мон чӣ дарде дора гуфтан гира бародари азиз заблокироватшон накунед хоҳиш мекунам аз шумо ман қатити як ба як безанам ман лишна ку бародари азиз ман тура ҳами ту нистоити қати ман як ба як задаанда барое ки ман зур нестам ин якумш як бародари азиз дуюмиш ки ранги ту фасод нестам ҳамун нафаре ки фасодай фиребкорида машғулай шояд ту ҳамун нафар бошӣ
агар ҳам хеле нафар набошӣ, худованд якумш тавфиқития, ҳамеҷа ки тура маҷбур кардаи дуроӣ? Ҳамеҷа чӣ да дуро омадӣ? Ягон кас тура маҷбур кард ки ҳамеҷа дуро? ҳамеҷа ман худам суҳбати худам хуб давом дода истодум, бародари азиз. Чӣ да омадӣ ҳамеҷа? ҳамеҷа чӣ да омадӣ? Ман туро файрод кардам ки биё ҳамеҷа. Чӣ мегӯӣ ҳамеҷада? Оли Тоҷикистон биё. Ман любое время Тоҷикистон мерам. Кӣ ту худат? Ту худат кӣ? Любое время Тоҷикистон мерам мебиём, ватан май мерам мебиём. Чӣ хел фаҳмидӣ? Любое фирқа. Чӣ хел фаҳмидӣ? Кӣ ту худат? Кӣ ту худат? Ту чӣ, аз осмон ситора овардагӣ? Оли Тоҷикистон биё. Оли Тоҷикистон мерам. Ман дар оҷи падару модар дорам, зану фарзанд дорам, хешу ақрабо дорам. Оли мерам. Ман иҷада ба вақти хушма наомадам. Навис номрота. Номерои ман агар ҷӯё шавӣ, номерои ман айлу боҷо меёвӣ. Айлу боҷо меёвӣ. ҷӯё шав, ҷӯянда ёбанда. Занг зан ага немада. Кӣ ту ки ман туда занг мезанам? Ту кӣ худат? Лично ами ту кӣ худат ки ман туда занг занам? Гавзан, кӣ ман туда занг занам? Мана номи ман Шодибегай. Номи ман Шодибегай. Номи ту чиай? Ном дорӣ? Номи аслита нависон, ном дорӣ? Гум шавай миҷа қатъиями як ба якат. гӯш кине кадоме ҳастӣ? Ҳамин питакта ҳамин хе ҷуқ ку ҳуй хирамиҷа. Ҳамин питакта ҷуқ ҳуй хирамиҷа. Кадоме ҳасти нести мана хуб мешиноси. Ба фикрам ҳамин питакта хуб ҷуқ ҳуй хирамиҷа. Фаҳмидӣ? Ягон кас туро иҷа маҷбур накарда ки биё иҷада сари мана вайрон кун. Ӯ қадар номус дорӣ, ба меҳнати ҳалолу покизаат кор кун. Та хуш омаде бародарои азиз. Ино хуб мана мешиносанд. Ҳаминҷа номи падари мана нависондаест ки номи ман Одинабек. Ино хуб мана мешиносанд. Кадом ҳамин беақлае, кадом беақлае ки иҷада мана ино дразнит карданиян. Ҳамин савод надорӣ, ҳамин номуси мардӣ надорӣ, хеста гав зада наметонӣ, монанди мо борӣ. Чӣ дар иҷа мебия осони деви хулиган менависонӣ ки як ба як мезанӣ фалону бесмадон. Гум шава ҳаминҷа беномус ҳайвон. Я билет мехарӣ ё қати ман мезанӣ мегам. Ман беномус нестам ки якон гуфтам билет гирам. Ман пули зиёдӣ надорам, бародари азиз, ки ба фарзандон рӯй мекунам. хуш омаде бародарои азиз.
хуш боши бобои Расул. Расул хуш омадӣ. Рисуем и красим, хуш омадем. Так, мана комментария вушида клитон додан мегирем иншоалло. хай бия билет биги илтимос. хай ина бин. охи ман чӣ кор кунам? Ҳам билета мегирем чӣ кор кунам бародари азиз? Ман да гав занам иншата Тоҷикистон ТВ. ҳамун билета ман гирем чӣ кор кунам? хай ҳамиша ман да гав зан бародари азиз ки ҳамун пуле ки ман билет мегирем билет харам хуба ё ки як бародара кӯмак кунам я бародарда хайр кунам хуба ё ки да падару модарам роӣ кунам хуба? Кадомиш хуба бародари азиз? ҳамун пуле ки ман ай конкурс билет мегирем чӣ кор кунам? Кадомиш хуба? ай рӯи ту дони худо, ай рӯи ту дони худо муъмину мусалмон бошӣ чӣ кор кунам хубай? гавзан манда мошин мебирӣ. Ман мошина агар манда дар кор бошам ман пул майда ҷамъ мекунам, ман мошина мегирам. Некем дар насиби ман Аллоҳ дар насиби ман надода ёхам мошина рӯзеш ки биёя поёни шаби сиёҳ сафед ай рӯзеш ки расидак соҳиби ҳамун мошин мешум, соҳиби ҳамун метаналлон ман мешум бародари азиз. Некем ҳамун худованд дар тақдири ман наовардаам мошина охи бародари азиз. Некем ман гирам ба меҳнати ҳалолу покиза мегирам бародари азиз. фаҳмидӣ? барои ҳамин гуфти ҳамун акаи ташриф ки бисёр гапи хуб гуфтагда бовар кунед бародари азиз. ҳамун насиҳати бобоша гуфтак некем ҳамин ба меҳнати ҳалолу покизаи хитон ковен ёвен кор кунен соҳиби як чӣ мешавед бародари азиз. дурӯғ чӣ дурӯғ бародари азиз? чӣ дурӯғ? ҳаром будани ҳамин конкурс дурӯғай бародари азиз? Кани нависон бародари азиз. шери нарм чӣ мегӣ чархоӣ? так бародари азиз шери нар хоҳиш мекунам инҷа публика бародари азиз хоҳиш мекунам якдигартона дашном накунед. муомилаи хуб қатӣ илтимос бародари азиз инҷа публикай ҳамин мо мисол як шумо дашном кунед манам хезм дашном кунам ман ай шумо ягон гурам фарқият надорам. барои ҳамин биё сухани хуб қатӣ муомилаи хуб қатӣ суҳбат кунем дӯстои азиз. шодӣ смси маро намехонӣ бахшиш ки Рустамҷон ози болоро мехонем иншоалло. так шодӣ мошин мебурдӣ? бале инам хеле аҷура. охи надорам ҳам пули зиёдӣ надорам. пули зиёдӣ дошта бошум бо гуфтаесам ки ҳамун падару модарам дароӣ мекунам 1 кило гӯштак мегиранд ё ки кӯдакаконда 1 кило қандак мегиранд. ин манда беҳтарин ай бародари азиз. охи ина бародари азиз беҳуда намегӯям. бародаромон ки нигоҳ кунем ки меган дами чиё да комментариҳо менависонанд ки дар хонаи яхелшон хонаям яхел монда барои қанди сафед ҷангай бародари азиз. барои қанди сафед ҷангай. неке мо дар иҷа бар ай конкурс билет мегирему конкурс ташкил мекунему фалону бесмадон. так дальше мерим. Тоҷикистон шери нара смсша ки кур кард? кадом шери нара смсша кур кард? шери нара смсша ман кур кардам гапи безеб нависондагӣ буд. майлаш ака гапи шумо. так саломат бошӣ. хоҳиш мекунем бародари азиз фақат муомилаи хуб қатӣ муомилаи хуб рафтори хуб қатӣ. манам метавонам ҳамунҷа баландравӣ кунам. манам метавонам ҳамун ҳақороти дашноме ки шумоҳо мисол менависонед гапҳои фаче ки менависонед манам метавонам гӯям. некем ҳар як кас худдорӣ бояд кунад. ҳамин худтона камтар ҳамин адабтона нигоҳ кунед. одоби ҳамин нависондантон одоби муоширати муомилаи хуба донед бародари азиз. хоҳиш мекунам аз шумо. гапша бурорам чӣ мекунӣ? бо тунам ягон дашномуш мекунӣ? ягон фоида мегирам ман? не бародари азиз. гапи вае ки ман удалит ки кардам обратно гапи вае оварда намешавам. акай админ қанди сафед нестай да хонаи мо ай куҷо ҷанг хайна. Расул латиф хуш омадӣ. зинда бошӣ бародари азиз. худованд нигаҳбонат бошад. худованд нигаҳбони ҳаматон бошад дӯстои азиз. дар хонаи мо қанд нестай мегӯяд куҷо ҷанг кунем. ина ҳамун пула дошта бошум роҳӣ мекунем гуфт қанди сафеда мегиранд баъд ҷанг мешаванд. шояд ягон ҷанг барои қанди сафед шаванд.
теве ҳамадон ва алайкум ассалом дӯсти азиз хуш омадӣ. Ку бинем чӣ навиштай, гавиштай нависонди чӣ навиштай. Бардори азиз, хай чӣ навиштагӣ буд? Чӣ навиштагӣ буд? Ман хондум гапи хушрӯ нависондагӣ буд. Инакем охи ба ҳамн хушрӯ гуфтанаш дам афсӯс мекунем ки хушрӯ гуфтем ҳам гапа. Гапи қабеҳ нависондагӣ буд. Барои ҳамин аввал удалит кардем моментална. Чӣ публика бардори азиз хоҳиш мекунем ки нанависонем хеле тамом. Дигар ама туғрия. Ман қатъи ту гап задестам. Ово қатъи не. Қатъи ман гап задестӣ, қатъи ман гап задеста бошӣ, ҳамун гапи хушрӯ ту да нависондак, ҳамун ту моментална бояд мехондӣ ҳамун гапа, чем ягон гапи дига нависонданам. Ту успеҳ накардӣ хонданам, ман удалитш кардам ки ту ягон ҳақорати дашном накунӣ одама. Марам ҳам ту агане, ту ҳам ту бошӣ агане, ту ҳамун гапе ки аввал гуфт, ҳамун гапа худат гашта бо да худат гуфти ҷура. Та бошам худта бо гашта дашном карди ҷура, намегуфти ҳамин хеле охи, ҳамин хеле намегуфти ҷура. Вай тура ҳамин хеле гуфт, ту бо худта гашта ҳамин хеле гуфти охи бародар. Барои ҳамин вай тура ҳамин хеле гуфт, ту бо худта гашта ҳамин хеле гуфтӣ. Барои ҳамин камтар фикр кунед дӯстои азиз. Эҳтиёт кунед ҷура. Так, зинда бошед дӯстои азиз, хафа нашавед якдигартон. Мо чизе мегем барои фоидаи хитон мегем бардори азиз, барои залали хитон намегем. Тоҷикистон ТВ бардори азиз моро мешиносӣ, медонӣ. Ҳамиҷа ҷои масхарабозӣ бардори азиз. Иҷо ҷои масхарабозӣ, ҷои клоунӣ нест бардори азиз. Барои ҳамин дур омадӣ шодӣ буро руш бихонем. Намеша бардори азиз, намеша буроварда якиҷо буроро мехониша. Ман хондум гуфтум, хотиррасон кардам ки бардори азиз хеле гапо нанависонед тамом. охи бардори азиз, агар инам ман як мисол мебиёрумта. Бози бардори азиз, як нафар аз модар дашном мекунад, турам гашта модари ҳамун каса дашном мекунӣ. Модари ӯ кас модари ту нестай? Турам аз ҳамун модар таваллуд шудагӣ нестӣ бардори азиз? Тура ҳамун модар зодагӣ нестай? Бани одам аъзои якдигаранд. Бани одам аъзои якдигаранд, ки дар офариниш як гавҳаранд. Дар офариниш як гавҳар, як модар тавлид шудагием ку бардори азиз. Номуш модар ҳаст ку бардори азиз. Барои ҳамин камтарак ҳурмату эҳтиром кунед якдигартон, хоҳиш мекунем. Не, ай модар ҳақорат накарда, ай модар ҳақорат накарда. Ман просто туда мисол овардам бардори азиз. Ман туда просто мисол овардам ки фарқ надорад ай ки ҳақорат кард накард, фарқият надорад айҷа. Бози мисол тура дашном кард, турам гашта дашном кунӣ, ҳамин ягон фоида мегирӣ. Наоборот, ҳар дутон залал мерасонед ба якдигартон тамом. Барои ҳамин вақти дашном кард, ту як сухани хуб қатъи мисол ответ иште, ҷавоб иште гӯем, иншоалло ҳамаш хуб мешад. Шодӣ бурор смс шад. Так бо мега ки бурор. Ман чӣ хе бурорум бача, ман волшебник нестум бардори азиз. Сообщение ки ман удалитш кардум, вай ман буроварда наметунам. Бародаро, ҳамун сообщениеро хонда боша, агар як тад нависонем, ман иҷозат метем ҳамун гапе ки ҳамун нафар нависонд, нависонем ҳамун гапа, ё ки ҳамун нафаре ки нависонди ҳамин гапа повторно нависонша ки ҳамин одам бина дилиш хунук шава. Чу узве ба дард оварад рӯзгор, дигар узвҳоро намонад қарор. Ту ки аз меҳнати дигарон беғамӣ, нашояд ки номат ниҳанд одамӣ. Ин давоми ҳамун шеър буд. Бани одам аъзои якдигаранд, ки дар офариниш як гавҳаранд. Чу узве ба дард оварад рӯзгор, дигар узвҳоро намонад қарор. Ту ки аз меҳнати дигарон беғамӣ, нашояд ки номат ниҳанд одамӣ. Так, зинда боша акай Рустам, худо нигаҳбонат боша. Навиштагӣ буд ки акаи Тоҷикистон сози хубӣ.
آخه برادر عزیز همون سخن خوب که نبود من دلیلش کردم، سخن خوب نشد میموندم استاد. میگه زور باشه بنویسه یک بار دیگه. یا الله مهربان. همدان так ту далид нак иҷада бародари азиз ман ки далид накунам иҷада ту медонӣ ки чӣ гапо менависонам. ман ин амонам иҷада апаву хоҳаро модаро истодаган ин суханҳоро мехонанд. чӣ мегӯянд бародари азиз? салом алайкум. ва алайкум ассалом бародари азиз, хуш омадӣ. ҳусейн хуш омадӣ бародари азиз. тоҷикистон тв ту номи канал таҳлиш кард якай шукрулло? гум кун ваеро реклама накун, гумшон кун. аммо ҳаромхӯрои фасода рекламашон накун акай шукрулло. гумшон кун. ҳамид бовар кунед ку ҳамихед ҳамаро фасод карда рафтаси анака. сози тенҷи акаҷон, саломатит хубай, кору боракот хубай. ман медонам ки ту холи инсон нестӣ, некем агар ягон сухани қабеҳ гуфта бошем, то ягон сухан монда ранҷида бошӣ ака, бахшиши зиёд агар ранҷида бошӣ бахшиш. барои ҳамин дар иҷа мо суратон мондагӣ нест, мо намедонем шумо киен, некем кам дразнид мекунед моро. зинда бошӣ бародари азиз. ягон гапи безеб тагамуд гапи безебам набуд. шукрулло саломатиё аҳли байт хубанд. худоҷон худатон чӣ ҳол доред? не просто қатӣ худут шӯхӣ кадезда будам. фаҳмидум. охи иҷада ту қатӣ ман шӯхӣ мекунӣ. иҷада медонӣ ки бародарои азизи қанатҳои мо баъд газила мешаванд, ягон гапи дига бо нависондан мегиранд, баъд аз шумо ғазабӣ мешаванд. дӯсти азиз, барои ҳамин қаноти мо бисёр айда иҷа бо шуморо қаноти мо шудагем. шӯхӣ накунен ин хел дига бародари азиз. барои ҳамин ягон гапи чӣ гуфта бошем хафа нашавем бо. зинда бошӣ, саломат бошӣ. ман ҳамӯ канали ҳамӯ кира дидум, канали ҳамӯ вақте ки силкаи ҳамӯ акара монди, яке дидум ба канали худам дуромадум, заблокировать кар меяда, бо гуфтум бе ҳамин чӣ дард дора, кани бе разблокировать кунум, кани дардша гӯа. морам газила мешем акаи шукрулло. мускуло шавид. зинда боше бародари азиз, саломат бошем. хулоса навиштагӣ буд ки ҳамӯ чархҳои мошин дар фалон ҷот ҳами хеле нависондагӣ буд. ҳамӯ бародар ҳами хеле нависондагӣ буд. ай ғазабшон ҳами хушона дошта наметавонанд бародарои азиз. ғазабшон ҳами хеле менависонанд. барои ҳамин камтарак мо бояд бародари азиз худдорӣ кунем. камтарак, ҳадди ақал камтарак худдорӣ кунем, бо беҳтарин мешавад. вай ин як нафаси забонаш ай ҳақш буромад. чо каре бача? чо кар? нафасит гирифт. мешиносиш? не, намешиносумша. рости гап намешиносумша. мебиянд пахшои мустақим мода мебиянд, намешиносумшона. намедонам ки киёнд. шояд ҳамӯ нафарае ҳастанд ки моҳоро мешиносанд, шуморо мешиносанд. шояд ҳамихе бошад. хай ҳамин хеле акаҷон, ҳамаи кор ай шӯхӣ сар мезанад. нигоҳ кун, вақте ки мо шӯхӣ мекунем акаҷон, баъд мисол мо шӯхӣ кардастем, дар асл намедонем. нигоҳ кун ки як шӯхӣ
чӣ хел моро газила кард дӯсти азиз. Панош ба худо, хе панош ба худо. Зинда боши ака. Сози дигар шукронаи Аллоҳ мешавад, шукронаи Аллоҳ. Ман ҳама майла да ҳамун чиз имода ман дароӣ кардӣ ки билет гир да ҳамун ҷо ман ҳамун ҷо да газила шудум, ҳамун ҷо да газила шудум, ганда газила шудум. Нигоҳ кардам бо сайти ҳавоя монди, падилитсаш кардӣ. Гум мушкил сайт се заблокировать кунам хелиёра. Зиндагиё чӣ хелай акаҷон? Фарзандакот чӣ хелай? Падару модарат чӣ хелай? Ҳама созан, ҳама хубанд? Бе як клити тем ака клит дошти, клита гирифта будум. Так, бе клити тем силкаи канал тамом. Бародари азиз, ин бародармон Шукруллои канали Шораз медиа буд. Аввал ҳамин бародармона ҳозир каналша иваз карагия номша. Дастгириш кунед бародари азиз. Раҳмат, шукронаи Аллоҳ. Гаштем. Майда майда. Зинда бошӣ, зинда бошӣ. Дига канала? Фаҳмидем, дига канал бошад, значит дига канала. Зинда бошӣ акаи Шукрулло. Медонанд, баъзе бародарон медонанд канале ки дошти Шораз медиа буд, бо Мустафо медиа буд, баъзешон медонанд каналота. Як нафас акаи Шукрулло будай бо ма қариб як ба як ҳадис мезадам. Бале. Сози саломатит хубай? Кира пурсидеста боша? Агар моро пурсидеста боша, бародари азиз, алҳамдулиллоҳ, ҳама садак. Ҳама 100% шукронаи Аллоҳ. Агар ҳамихели Шукрулло як дига биёя, 3 зури дига дар бораш разбор мекунӣ. 3 рӯзи дига дар бораш разбор мекунӣ. Мега рост мегӣ? Медонӣ ки админ сергапая ки як нафас. Зинда бошед дӯстои азиз. 42 минут меша. 18 минути дига бародари азиз дар иҷа пахши мустақим мекунем. Баъд канали Ҳунар ва табиат дар пахши мустақим мебурем бародари азиз. Ха рост мегӯед. Админ калид мода нест. Гап нест, калид метем то бародари азиз. Иншоаллоҳ ҳозир калид метем тона. Акаи Шукрулло ҳами каналтон қатӣ ягон комментария ман да нависон ки ман ба ӯ каналам дастгирӣ кунам каналта. Шояд ман ин канали тура надонам, канали нав боша. Ягон навораша ба фикрам тамошо кардагиам, хеле намехонӣ. Чира нахондестам? Ҳоҷӣ ҳамиқа менависун ки ором бош. Ин шиноси худай. Медонам шиноси худ мая. Ман оли ака ман гумон кардам ки одам канал надора. Ин баъзешон бародарон мебиёнд канал надоранд, менависонанд ҳарчи баъдам авсони деви хулиган менависонанд. Баъд асабӣ мешем ва баъд дар канали Ҳунар ва табиат разбора сар мекунем. Бале акаи Расул хуш омадӣ. Созаки тенҷаки акаи Расул. Зиндагиё хубай, кору баракот хубай. Исен навиштагира дастгирӣ дорӣ? Так. Дастгирӣ дорӣ, ҳичи навигарӣ нест. Баҳмеди хитен. Ё Аллоҳи меҳрубон. Зинда бошед дӯстои азиз. Дар ҷаҳон бедӯст будан мушкил аст. Мушкил осон кун, ҷаҳонро гум макун мегӯянд. Барои ҳамин бародари азиз, дӯстои азиз, ҳамеша дӯст бошед, дӯсти хуб бошед бародари азиз, бо беҳтарин мешавад. Чӣ хизмат кунам? Бародари азиз, ҳамин ман хизмат карагӣ нестам, намери айтани ман хизмат кунӣ. Чӣ хизмат кунам мега? Исенҷон? Ҳоҷӣ дар як гапут конкретно хандам мега.
خیلی ما اکو او خیلی گویم بی ادبی کاره گاو نمیزنیم کام درک خیلی ادبی کاره گاو میزنیم. این اکای شکرالله میگم معلوم خدمت میکنه. زنده باشی برادر عزیز، زنده باشی. معروف معروف اکه چند روز شد اکای شکرالله امی طول یک دو هفته میشه قتیم دیگه گاو میزنه. گاو گپ نمیزد قتیم تماما. امی کودک عجایب بایده بعد گویشه که یگام چیز می بیارم یا که یگام چی گرفتگیم تا این نشونش میته فلان چی را برای تو گرفتگیم بعد خرسان میشه قتید گپ دمه دروی عجایب کودک انده دیگه قتیم گاو میزنه میپرسه که پدرجون سوزی دیگه گاو میزنه. اولی خیلی یاد تکر بود چیم خیلی بود کرو چی گاو نمیزد باز دیگه گاو میزنه. شکری الله. خیر اکنون با اجازت من روم. چهار تانگه کار کنم. تاگیجا چهار تانگه کار کنی. رو برداری عزیز خداوند برداری کار تیاو عمری دراز تیاو رزق فراز تیاو همیشه در پناه اسمت پاکش نگهبان باشد. برداری عزیز خوش آمدی. خوش آمدی اکای رسول. خواب روی فهمو نمیبینوش و همون خونه دن لنگا شدگی بدن بازی سوستر شدگن دامو خونه هر وقت خنک شدگه ممکن کم برم برویم. هر باختم کار میری میبیای سهر میری بگم میبیای اگه جا میبینی شونا یا الله. برداری عزیز روزی 7 نفر یا دوی خیر تونتیم انشاءالله. با کمتر دیگه صحبت میکنیم پخش مستقیم قد میکنیم. بسم الله الرحمن الرحیم. بردار جونا خداوند عمری درستی همتونا رزق فرازتون تیا اقبال نیکتون تیا اهل توفیقتون کنه اهل مومنتون کنه. هر جا سفر میکنین برداری عزیز خداوند سفر سفیدتون تیا و سفر بی خطرتون تیا و سوق آمدین به این غریبی سلامت به دست پور به لب خنده به کیسه‌های خندلات و ململات انشاءالله به پیش پدر مادرتون به لب خنده برگردین. خداوند کریم نفرهایی که بی فرزند هستند صاحب فرزندی صالح و صالحه و سالم نصیبشان گردانی. نفرهایی که آرزو و هوس‌ها در دلشان دارند به همه آرزو و هوس‌های نیکشان برسانیشان و آرزوهاشان عمل جامعه عمل پوشه. نفرهایی که طلب علم میکنند به اونا موفقیت ها خواهانیم برباری ها خواهانیم تا آینده نسل نورس ما را دوام دهنده آینده نسل نورس ما شوانه پند و نصیحت کنن. یک نفر نصیحت کنن از راهی کج برگردونن انشاءالله. نفرهایی که زن ندارن خداوند کریم صاحب زنی صالحه گردانشون. نفرهایی که شوهر ندارن خداوند کریم صاحب شوهری صالح گردانشون. نفرهایی که بیمار هستند خداوند کریم بیماریاشون شفای کامل عاجل عطا فرماید. نفرهایی که نزدیکاشون از دست دادگی هستند با اونا صبر جمیل خواهانیم و گذشتگیاشون رحمت و مغفرت کنه و گروهشون پرنور گردانه و جاشون جنت الفردوس گردانه. اللهم اغفر لی ولی والدی ولی استاذی و جمیع المؤمنین و المؤمنات و المسلمین و المسلمات الاحیاء منهم و الاموات انک مجیب دعوات و رافع درجات و منزل برکات و قاضی الحاجات. خدایا این جماعت را نگه دار از پریشانی. خدایا این جماعت را نگه دار از پریشانی که تو قادرترین قادرانی در نگهبانی.
نگاهی رحمتت یا رب به سوی این جماعت کن. نگاهی رحمتت یا رب به سوی این جماعت کن که هر وقت تو خواهی این جماعت را شفاعت کن. ای فتاح بخشنده، ای فتاح بخشنده، بگشا دلی بنده تا بنده مسلمان شود، خواننده قرآن شود. همیشه باش با یاد خداوند، همیشه باش با یاد خداوند، همیشه باش با ایمان و بانند. خداوند کریم برادرای عزیز همتا همیشه نگهبان باشه و همیشه سربلند باشین، همیشه خانه آباد باشین، همیشه سرسبز باشین برادرای عزیز. так قندت زن ربنا آتنا فی دنیا حسنة و فی الآخرة حسنة و قنا عذاب نار. اللهم اکبر. برادر عزیز خدا حافظ. برادر عزیز خدا نگهبانی همتون باشه. خدا همیشه همتون در پناه اسمت پاکش نگهبان باشتون. ای قندت زن براتیشکا سلامت باشه برادر عزیز. در حق ما دعاگو باشین، در حق ما همتون دوستای عزیز دعاگو باشین. так یک نفس آمین. سلامت باشه دوستای عزیز. آمین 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 آمین. زنده باشه دوستای عزیز. 5 نفری در پخش مستقیم زنده باشین، زنده باشین انشاءالله. زنده باشین آقا جان. جان در تن مرد بی‌ادب لرزان است، جان در تن مرد بی‌ادب لرزان است. 100 جان دهی ادب خری ارزان است. از بی‌ادبی کسی به مقصد نرسد، زیرا که ادب تاج سر مردان است. نگاه کنین برادر عزیز که ما میگیم که ادب تاج سر مردان است، لیکن برای چی امی دمی روز мардҳо номуси худшонро ай даст додагияна, номуси худшонро ба пул фурӯхтесиянд. бародари азиз ин хеле ҳамгӯӣ мешавад. ба пул номуси худшонро фурӯхтесиянд. номуси худшон ҳам хеле хушрӯ фурӯхтесиянд ки худшон ҳадиақал дарк намекунанд. бародари азиз лекин бо мегӯянд ки мо бо номусем, мо шери нарем, мо пешравӣ кардесему ҳазорҳо нафара фикр намекунанд ки унора парчин кардесиянд, унора бепар мондесиянд, унора беорзу ҳавас мондесиянд. бародари яке уно орзу ҳавас доранд, лекин ин бародаро бо ҳаму кору бор, бо ҳаму аҳвол рӯз то рӯз ҳами хел бо зиёд шудестай бо дар хабар шудем ки бо бародари азиз бо занҳорам гузаштиянд. аллакай дар занҳорам кора кардаи беномусӣ хай ҳами хелана кардан. аллакай дар фарзандои нигоҳ кунед бародари азиз ки ҳоли нигоҳ кунед вақте ки зан дар ин кор шомил шуд. бо бародари азиз нигоҳ кунед шумо ки фарзандои хурдсол бачаҳорам дар ин кор шомил мешаванд. ҳоли интизор шавед бародари азиз. ҳами ягон рози гирифт мемонад. ҳоли мактаббачаҳо ҳол студентошам сар мекунанд. ҳами хел агар сари қапи ҳамина ягон кас нагира, ҳоли интизор шавед. ҳами хел ҷомеа фасод шуда рафтан мегирад. ҳами хел ҳаромхӯрӣ карда рафтан мегиранд. лекин дарк намекунанд, фикр намекунанд ки чӣ кор кардесиянд, ҳамин бародаро дар ҷомеа чӣ фоида овардесиянд. 100 нафарда фоида овардесиянд, ҳазорҳо нафара аз орзу ҳавасошон маҳрум кардесиянд. шумо пулу моле ки ба меҳнати ҳалолу покизашон ёфтесиянд. бародарои мо дар ин ғарибӣ пули налог месупоранд, пули квартира месупоранд, қадар азобу машаққат мекашанд, 1-2 сум пула меёванд, бо барза ҳамин дар кори ҳамин ҳароми инами фасоди инами конкурс бо медуранд шомил мешанд. ҳамун маблағе ки ба азобу машаққат ёфтагиянд, ҳамун маблағи ёфтагишона дар як лаҳзаи ҳамин хел сарф мекунанд. мерава ба мега ки чӣ да ман ҳамун билета харидам, бо пушаймон меша. охи намехаридиша бародари азиз, чӣ да харидиша охи? баъд мега пушаймон меша. ҳоли ҳамин чӣ рамшава после пожар меган ку баъд ал шехтон мефаҳмед.
این هم خیلی میشه برادر عزیز. بعد هم خیلی میشه بخشش زیاد برادر عزیز گپا رو میگیم، نه که هم خیلی میشه. همین میدونین میفهمین، همین میدونین که مکرای خوبش نگیرین برادر عزیز، خوبش نکنین نمیکورا، خوبش نکنین نمیکورا، خوبش بعد در اومدن نه نزنین، نگوین که فلانی ما را فریب کرد. شما خودتون میدونین برادر عزیز که همین کار فریبای، همین نیرنگی داره، همین مکری داره. نکیم خوبش همین کارا نکنین، ای قفای یک کسی دیگه گپتون گپ نزنین برادر عزیز. خوبش نگیرین هم بلیتا. میدونین که حرامه. اگر هوای حرام نمیشد من هم میخستم میگرفتم یگون کس ای کار قشه قفو نمیکشید، همه کوشش میکرد که صاحب یک چیز شوم. کی ده نمیفوره، کی ده نمیفوره، گویم پلی به درد میون. همه ده میفوره نکیم اوخی حرامه، حرام برادر عزیز. همین که حرام که شد و یک مفتخوری میشه و یک پارازیتی میشه گوییم. همین یک پاشه همین کنکورس کنه شما ای پاشه یگون گرام چی ندارین. پاشه من گفتم که ای پاشه هم پستین، ایمو سگه که تومه او استخونه، ایمو سگم قدر شما پستره که فهمیده برادر عزیز. پسته برای که سگ هر یک لقمه را بو میکنه، هر یک لقمه که میخوره بو میکنه. شما او لقمه را بو نمیکنین، شما او لقمه را خیلی چیش نگاه میکنین، کلانیش نگاه میکنین، حجمش نگاه میکنین برادر عزیز. لقمه را حجمش بسیاریش نگاه میکنین که او لقمه بو داره نداره، مزه داره نداره. برادر عزیز شما مزه اون فکر نمیکنین، شما فقط حجم اون فکر میکنین برادر عزیز. شما را چی خیل در نوار من برادرم قاری میرزا محمود جان دیدم با جایزه‌هاتون نشان دادگی بود. اگر من باور کنی برادر عزیز همین کارا در همین با جای شما میشدم، هیچ وقت من با جای شما نکنم. نکیم حرام خوری فساد، نکیم همون جایزه‌ای که همون قاری میرزا محمود جان موندگی بود. من باور کنم همون جایزه رو من دلم به هزار شد همینجوری که اگر من شامل همون کار میشدم، من همون کارم ممنتال هم خیلی برآمدم که این خیلی جایزه داشته. شما یک دفعه من نوار هم برادر تماشا کنین چه خیلی نشون داده ای بالا یک از ترانده است، ای پایان خیلی خورده همه تراندگی یک نفر شه، اینش خورده اینش ترانده است و ایش میخره، اینش میترانه و ایش میخره. این جایزه شما، این همون مالکی شما به دست میبیاری برادر عزیز. این همین مالکی شما به دست میبیاری نفره کنکورس کن. Так, зинда боше бардори азиз. 2 минути дига суҳбат мекунем, баъд худоҳофизӣ мекунем бардори азиз. хон аз мана. Бале бардори азиз мехонам. Биёмон додар дилам ҳамин рӯз, дилам аз эфир дилам монд. Як таша дар чат аз зануш ҳақорат кард. Хонд дид хаб кард. беномусӣ. чӣ дар ягон конкурс ҳақорат кард ё ки чӣ хеле нафаҳмидам. биёмон додар дилам ҳамин рӯз аз эфир дилам монд. шуморо дашном кард ё ки киро дашном кард? паси 91 мега ки ман бурафтум ҳеҷ кас нестай. охи ҳамин худат ки омадӣ, шуморам кас ҳастен, шуморам нафар ҳастен, шумо омаден бо як нафари дигарам мебиёед, барои ҳамин як нафарам бошен, шумо ҳастен. иҷода 3 нафарен шумо дӯстои азиз. ҳо дар эфираш ҳақорат чат одамҳо конкурскунора дашном кардан ё ки конкурскун ӯ нафарои чиро дашном кард? Нафарое ки ҳақиқата нависонда ҳисобдан чӣ хеле буд? рӯзе ки гузаштааст аз ӯ ёд макун, фардо ки наёмадааст фарёд макун.
فردا کی نیامده است فریاد مکن. زنده باشید دوستای عزیز. ها فهمو конкурс кун ҳамин хелан дуруст. конкурс кун нафарои подписчикоша дашном кара мехед ё ки нафарое ки ҳақиқатан нависонданд ё ки ҳақиқатан нависонда просто дашон конкурс кунуро дар эфир хонд дид хаб кард. фаҳмо дар эфири кӣ як ҳамун ҷумларо ки ҷон акаи механик акаҷон ҳамун ҷумларо хушрӯ пурра як пурра нависон ки ман маънии вай хуб фаҳмидам. чота нафаҳмидам, ростӣ нафаҳмидам. ҳозир ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. акаи хуршедҷон чӣ хел шумо? алло шукрона алло худо чӣ хел? саломатит хуба? кору борот хуба? хона даем дар пахши мустақимум дар канали казан теҷе пахши мустақим карагим. не казан теҷера медонӣ ту? канали казан теҷе нависон ҳамин ҳарфҳои худ монқатӣ нависон казан тж мебурояд. ва алайкум ассалом солеҳ исмоилов, хуш омадӣ бардори азиз. ва алайкум ассалом. хуш омадӣ бардори азиз. созаки тенҷаки бародар солеҳ, саломатиёкот хубай? кору боракот хубай? зиндагиёт хубай? акаи хуршед канали ҳунар ва табиат пахши мустақим мекунам. ина мекушам ӯзиман мебурам. одобу маърифат омадӣ ку ман бо дахил галасавой рӯй кардам. салому алайкум сози хуби брат. шукронаи аллоҳ меша. ва алайкум ассалом. мо омадем. саломат бошӣ, зинда бошӣ. инаи каналда ман пашти ҳар рӯз меша рӯзое ки намекунем пахши мустақим ин каналдан баромад мекунем. лекин ин канали як модари азиз астай. канали ҳамуна пахшои мустақимша пеш мебарем. хуш омадӣ бардори азиз. так силкаи каналта монда метонӣ ё ки наметонӣ ё ки метонӣ?
тагози ҳамихе бесту ман силкаи канали тира як бало кардам онума амҷида. И чия нависондеси ту? И канали тира ёфтанаш қинда ёле канала нав кушодагем. Ози кофта меёвимша иншоалло. Мана ёфтумша. Мана ёфтумша. Одобу маърифат. Ози ман силкаи каналта ози мемонум ҷура. Адлица. Копиро ҳосил кун. Так, Абдулло ТВ хуш омадӣ бардори азиз. Ва алайкум салом. ина ки Абдулло бардори азиз, Абдулло ТВ ҳами силкаи канале ки ман мондагиам ҳунар ва табиат қити мондагиам ҳами силкаи каналда дуро обуна шава бардори азиз иншоаллоҳ. Инами канали одобу маърифатай, канали нав кушодагиа бародармон, канали бародармона иншоаллоҳ. Дароин дастгириш кунен иншоаллоҳ бо дастгиритон мекунам. хуш омаде бардори азиз. 4 нафаре дар пахши мустақим. Неке мичкана нависондестаку бардори азиз. Ина ки одоби маърифат тонистӣ мондаку силкара ё ки натонистӣ? Ба фикрам ту ҷура натонистӣ. Силкаи чун чӣ дига мондагӣ? Силкаи видео мондагӣ чӣ? Барои ки не силкаи ман мондагиро агар ҷиқӣ сразу канали ту медуроя. Фаҳмидӣ? 5 та подписчик дорӣ аллакай. Якта видео дорӣ. 50 та просмотр гирифтааку.
ин кадоми мана шинохтае чӣ? Шайх ба пеши шайх бародармон дур омадаанд. Ха кӯ просмотри хушрӯ гирифтае кӯ? Одамои подписчикдор наворошон ҳамин хеле чӣ просмотр намегирад. 50 та ин оли началашай 100%. Чӣ ҳол дорӣ? ҳичи гаштем бардори азиз, ҳолмон хуб аст, шукронаи Алло. Бардори азиз, агар чӣ набоша ман пахши мустақима қатъ мекунам, ҳозир ба канали Ҳунар ва табиат эфир мебурам. Дар рӯзе суҳбат мекунем. Вуҷуда бародарон иншоалло мумкин бисёре биёянд. Дар рӯзе боз суҳбат мекунем. Майлаш паноҳи худо, ҳозир ба канали Ҳунар ва табиат пахши мустақим мекунем. Худохоҳ. Худо нигаҳбонтон.